Новари асосист ва Ҳасан Каримов ёварио аст дар ҳуҷраи ВАР. Гулафшон Сараева бошад, ҳамчунин нафарест ки наворҳои такрориро барои доварон пеш ирсоли тӯб ҷониби ҷаримагоҳи Рекартад аст. Дарвозабон ба пеш омад ва Фардун Давлатов гузариши ӯро мебинем дар канор. Имконият барои иҷрои пас аст. Пас, зарба ва гол! Далер Имомназаров ба ҳайси ҳамлагари канорӣ ба майдон овардани Далер Имомназаров чунин бартариеро барои дастаи Регарда даст меорад. Зарбаи ирсол ба ҷаримагоҳ бартараф мешавад ин вазъият. Никита Татарков ирсоли навбатӣ, зарба бузар ва гол! Нурдин Амрохуловро танҳо гузоштанд. озодона боз бария кардӣ. Тӯбрабои навбатии футболбозони Вахш. ҳамлаи навбатиро мебинем. Зарба! талоши навбатии футболбозони Вахш. Боз як зарбаи дигар. Дарвозабон зарба назад, балки капитани даста кӯшиш кард зарба базанад. Ҳол имконият барои дастаи Регар. Зарба ва гол! Ин зарбаро надошт. Ай, бисёр зебо. Гол зебо буд, аммо ҷашнгирии он аз гол дида зеботар. ки дар ин миёни ин ҳама гиру дорҳо дигар бора ба ҳайатҳои дастаҳо дар қисми дуюм таваҷҷӯҳ кунем. имконият барои дастаи Вахш. Зарба ва довар баргашт ба майдон ва қоидаи бозӣ вайрон шудааст. бале, зарба дар иҷрои Сиёвуш Асроров ва дарвозабон Шаҳобиддин Маҳмудзода. дидем ҳоломлаи навбатии дастаи Регартад аз оғоз мешавад. имконият барои идома бахштани ҳамла аст. пас ба дохили ҷаримагоҳ Давлатов. ирсол аз кунҷи майдон. зарбаи навбатӣ бо сар. зарба занад Нозимов. зарбаи заминӣ. имконият барои Нозим Бобоҷонов. пас бо пушти пӯй ва тӯб дар куҷо аст? тӯб дар дохили дарвозаи дастаи Вахш қарор дорад. тамошо карда истоданд. саҳнаи такрорро мебинем. пас бо пушти пӯй хеле зебо буд. Сафаров, Сунатулло Исмоилов ва боз як бозигар дигар Ҳаитов буд, агар хато накунам. мубориза дар пеш дарвозаи Регартад аз идома дорад. зарба ҳамлаи бо суръати дастаи Регарро мебинем. пас ба дохили ҷаримагоҳ ва ҳуҷуми навбатӣ дар иҷрои футболбозони Вахш. имконият аст. зарба ва дифоъгар бо як садгузорӣ новатро бартараф кард. имконият барои Нуриддин Амрохулов. дастаи Регартад аст. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. имконият аст барои задани ҳатто як голи дигар, вале ирсоли тӯб ҷониби ҷаримагоҳи Регар ва ҳамин дӯстони азиз, акнун садои ҳуштаки довари марказ баланд гардид ва бозӣ